салом дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил мешавед. Ҳама каса хуш омадед ба канали ман. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. Ва ирӯза видеои мо сар мешава аз тарзи тайёр кардани булучка. Мо як чанд намуд булучка печонданашро нишон медиҳем ва тарзи тайёркуниша нишон медиҳем. дар инҷа бошад маҳсулотое ки ба мо дар кор мешава: 2 дона тухм, 100 грамм шакар, 150 мг шири гарм, 150 мг оби гарм, 100 грамм шедрая лета, 1 қошуқ дрож, орд. ҳамин маҳсулото мода дар кор мешава. чӣ хел тайёр мекунем, дар рафти видео шумо нигоҳ мекунед. ҳамаи ҳамин маҳсулотро мо якҷоя кардем ва аз ҳама охирон бошад орд ҳамроҳ мекунем. орда нигоҳ мекунед, на сахти бад, на сусти бад. бо ман дар рафти видео нишон медиҳам чӣ қадар сахту суст шиданашро нишон медиҳам духтаро. чӣ хеле ки тайёр кардам, вақте тайёр кунед, боварӣ дорам ки шумода маъқул мешава. ина дар инҷа хамири мо тайёр шуда. нигоҳ кунед чӣ қадар хамири зебову бигем ки на мулоим, на сахт. шумодаам маъқул мешава духтаро. дӯстони азиз, дар инҷа бошад бозам шумода ширкати Атомира тавсия метиҳам, чунки дар ин ширкат кор кардан бениҳоят осон аст нисбати дигар ширкатҳо. дар 6 моҳ як бор харид мекунед ва ду одами дигарро корда даъват мекунед. тамом. оҳиста оҳиста ба ойликҳои калон мебуроед. ногуфта намонам духтаро ки ин ширкат маҳсулотҳои беҳтарин дорад барои ҳама намуди бемориҳо ва барои мо занҳо косметикаҳои беҳтарин дорад ва барои маршинкаҳоро аз байн бурдан, барои рехтани мӯи сар. хулоса духтаро, дар ин ширкат чизе ки шумо мехоҳед дар инҷа дастрас карда метавонед. ин номерое ки дар рӯи экран мебинед, ин хоҳараки мо Осия моҷон дар ин ширкат кор карда соҳиби ойликҳои баланд ҳастанд. ин сурате ки дар рӯи экран мебинед, ин ойлики ҳамин хоҳараки мо Осия моҷон аст ва шумо ҳам метавонед ки дар ин ширкат кор карда ҳамин хело ойликҳоро ба даст биёред. ҳам соҳиби ойлик мешавед, ҳам аз маҳсулотҳои беҳтаринаш истифода мебаред. худтона нигоҳ бин мекунед духтаро. ин хоҳараки мо Осия моҷон мехоҳанд ки ба ҳамаи мо занҳо ройгон анами кор кардан дар ширкати Атомира омӯзонанд. агар шумо хоҳиши кор кардан дошта бошед, ҳатман ба номерои рӯи экран нависед. Осия моҷон шумода хушрӯ карда мефаҳмонанд. маҳсулот хоҳед, агар маҳсулотам доставка мекунанд ҳама тамоми рӯи дунё. пас сақиб намонед духтаро, нависед Осия моҷонда ва номи канали мо салом расонданам фаромӯш накунед духтаро, миннатдор мешам. дар инҷа боша хамири булучкаи мо як 40 дақиқа дам гирифт, хушрувак расид. дар инҷа боша мо дар қисмҳо ҷудо мекунем, кулчача мекунем, баъд ягон форма медиҳем ша духтаро. баъдан духтаро, дар ҳаминҷа мехоҳам ки аз ҳамаи шумо миннатдорӣ кунам, барое ки видеои гузаштаро хушрӯ дастгирӣ кардем. барои ҳамин ман айбайн бо рӯзои зиёд нагузашта бо даррав видео тайёр кардам, баҳри шумо гузоштам. агар анам хеле ки видеои дигари ман дастгирӣ кардем, ин видеомам хушрӯ дастгирӣ кунед, просмотр хушрӯ бигирад, лайку комментариҳош бисёр шавад. духтаро, ҳар рӯзак шумода видео мепартовам. агар ки просмотрш камтар шава ё лайк комментарияш камтар шава, аллакай ман фикр мекунам ки шумода лозим нестанд ҳамин видеоҳои ман. барои ҳамин ба ман дига хушам наметавад ки видео кунам. дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидед, ман ба қисмҳо ҷудо кардам. мемонам як 10 дақиқа дам мегирад барое ки рӯ бигирад, тунукуниш осон шавад. баъдан ҳар хелаҳак форма мекунем ша духтаро. як чанд намуд форма мекунам ша. бо шумода навор кардам, нишон додам. ҳазор раҳмати калон духтаро барои ин қадар суханҳои хуби мегуфтагитон. шумо ин қадар занҳои хуб ҳастед, ин қадар суханҳои хуб мегӯед. сухани хуб инро нишон медиҳад ки шумо худтон одамои хубед. барои ҳамин аз ҳамаи шумо миннатдорам духтаро.
дар инҷа бошад 10 дақиқа дам гирифта хамирои мо ва дар ӯ тарелкае ки шумо мебинед ман гирифтам 3 бай камтарак маска ҳай. Баъд дар ӯ пиёла шакара, дар ӯ пиёлаи дигариш маскара камтар об кардаги буша варёнкае. Ин начинкоеш ки дар даруни ҳамин булочкаҳо ман меандозам. Шумо метавонед ки як ҳамин варёнка истифода кунед, метавонед ки як себ истифода кунед. Ман хаяка барои навор шидаам хеле ҳар намуд кардам. Агар ки видео накунам духтаро, ман ҳамон як варёнка меандозам тамом. хостам ки дар шумо нишон диҳам ки ҳамин маҳсулотҳо катӣ мешавад тайёр карда. Дар рӯи себ камтар шакар мерезем ва камтараки дигар маска мемонем, сливичный масла. баъдан хеле чӣ хеле ки шумо дидем мепечонем. оли тайёр мешавад духтаро. бениҳоят чӣ мешавад, хеле видаш хушрӯ мешавад. оли дар рафти видео шумо мебинед. ина хай дар инҷа як намуд шахай печондум, бо чанд намуди дигар печондум ки барои шумо нишон дода бошам. хаяка духтаро медонам ҳамаи шумо занҳо ҳунармандем, ҳамамон метавонем ин корора карда. чандбора дар видеоҳом гуфта мегузарам. ман ки хай канал дорам, тайёр мекунам, дар канал мемонам. яке хай гуфта намешавад. яке ягон духтараке ҳаст ки то иқа вақта пухтупазоша модараш мекард, апаш мекард, аллакай апаша шавҳар додагиян ё ки модаршон мекардак. аллакай мактаба ки тамом кардак мехоҳад ягон пухтупаз кунад, мехоҳад модараша хурсанд кунад ранги қияҷони ман. баъд анам воки яке медороянд ютуб барои чизои ҳар хела беҳудаҳак тамошо накунанд. ҳамин наворои моро кам камак тамошо кунанд. як чизакам ба худшон омӯзанд. агар мо бениҳоят хурсанд мешавем ки савоби мо ба як нафар расид гуфта. дар инҷа боша и намуди печонданаш ҳамин сливичный маслара дар рӯи булочкамон мемолем. баъданам хеле шакар мерезем болошта. баъд мебарем шаво богаштан мепечонем. хай дар навор хеле осон карда барои шумо нишон додам духтаро. ҳама вақт кӯшиш мекунам ки ҳамин видеоҳома фаҳмо карда сода карда нишон диҳам, то ин ки ягон нафаре ки тамошо мекунад ва оддӣ карда фаҳмондагиро хушрӯ мефаҳмад. ман барои ҳамон шахсҳоам хеле оддӣ карда гап мезанам. барои ҳамин ҳама вақт мегӯям ки видео маҷбурӣ нест. кадомеда ки маъқул мешавад видеои моро тамошо кунанд, кадомеда ки маъқул намешавад. хай яко ютуб пураи ҳамин видеоҳои ҳар хела ҳаст. ин ихтиёрия кадом мехоҳад кадом каналеро ки тамошо кунад. кадомеда ки видеоҳои ман маъқул мешавад, лайк, подписатсия, комментарияро фаромӯш накунед духтаро. ин ҳамон лайку комментарияи шумо пешравии мо мешавад. ҳамин видеои моро ютуб рекомендовать мекунад, дигар занҳода пешкаш мекунад, телефонҳои дигар одамода меравад тамошо мекунад. ана бисёр просмотр кишидак. бо як зани дигар, як хоҳаре ки мо видеои моро тамошо мекунад, мо ҳам хурсанд мешавем ки беҳуда видео накарда будем.
дар инҷа бошад булучкаҳои мо тайёр шуда, як листаш ина дар инҷа ҳамаи листоша пухта гирифтем. Нигаҳ кунед чӣ қадар булучкаҳои зебо. Бо баҳри шумо ҳар намуд тайёр кардам, ки хоҳаракҳои мо бубинанд, ёд бигиранд як чӣ барои хичонан. Инам хелхай ирӯза пухтупази мо булучка буд ва украшенияи як пирожнии дигарро тамошо мекунем дар рафти видео. Духтаро баъд мехоҳам ки дар комментария нависем ки булучкаҳои тайёр кардагии ма ба шумо мақбул шид ё ин ки нашид. Булучкаҳои ма чӣ хел омадак. Мехоҳам ки дар комментария бинависен. Зиёд миннатдор мешавам аз ҳаматон. Худамда бениҳоят мақбул шид. Намедонам хай шумода мақбул мешава ё ин ки не. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам, аз ҳар намудаш тайёр кардам. Печонданоша ҳар намуд кардам, ки хоҳаракҳои мо бубинану ёд бигиранд. бо дар инҷа бошад духтаро чӣ нигоҳ кунед чӣ хел мулоима ки хушрӯ омадагиянд. Бовар кунед ҳамин рецепте ки нишон додам агар тайёр кунед ку 100% боварӣ дорам ки шумода мақбул мешава. Дуруша бинед чӣ хел хушрӯвай, хеле дилабаста нестай, мулоими хушрӯвай. Баъд варёнкааш дар дурушам хеле хушрӯ истодагиае. Инҷа бошад дуруш дар севай. Инам хелхай булучкаҳои мо тайёр шид. Хуш омадед куртобхонаи олӣ. Шакароб дорем, куртоб дорем, чой дорем. Инҷа бо як куртоб дигам хай қариб хӯрдем ҳамаро. Дар инҷа хай камтара куртобхонаро видео кардам барои шумо. Дар инҷа боша Рукияҷона муаллимааш гуфтагӣ буданд ки дар намин оддих гулдастаи баргҳои ҳар хела тайёр кунед. Мо ирӯз баргҳоро аз берун чинда оварда намхел тайёр кардем. Мо муаллимаҳо расм кашанд мегӯянд ё ин ки ягон чиз тайёр кунед мегӯянд, хоҳиши муаллимаҳоро дарҳол иҷро мекунем. Дар инҷа пирожнимон пухтагӣ буд. Украшениша хостам ки хай нишон диҳам. Украшение кардам, баъд якбора ҳамхел видео кардам. Барои шумо мондам ки хай тамошо мекунед. Ина хелхай болуша крем кардам, креми сафед. Баъд намхел глазур кардем. Фикр мекунам ки ӯ хеле ки бе украшение буд. Бо камтарак мисол крем кардем, камтар глазур кардем. Тамоман види ҳамин пироги мо дигар шид. Барои ягон ҷо бурдан беҳтаринай духтаро шумодаям тавсия метиҳам. Пирогка мепазем ҳамхел болуша крем мекунед. Агар байниш даям крем кунед беҳад бамазза мешавад. Ирӯза видеои мо ҳамияй духтаро. Боварӣ дорам ки видеоҳом шумода мақбул мешавад ва дар комментария фикру ақидаҳои худтонро бинависен. Ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам. Кадоме то охири видео моро пайгирӣ кард. ҳазор раҳмати калон. Дар комментария нависен кане ки то охири видео бо мо буд ва видеои мо оҳиста оҳиста дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. Хай духтаро то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо бошад. Хайр.